ваколадори ҳуқуқи инсон дар Русия пешниҳод кардааст дар ин кишвар барои муҳоҷирони корӣ авф ва ё амнистия эълон шавад. Татьяна Москалькова, омбудсмени рус, дар ҳамоиши ваколаддорони ҳуқуқи кишварҳои Авросиё ин ҳарфҳоро баён кардааст. Охирин авфи муҳоҷирон дар Русия баҳори соли 2017 сурат гирифта буд ва ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошту акнун бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. Нахуст дар бораи пешниҳоди омбудсмени рус ба тафсил бигӯ ки аз чӣ иборат аст. салом шаҳло. хонум Москалькова дар ҷаласе бо ҳузури ҳамтоёни хеш аз кишварҳои Авроосиё ки ба шакли онлайнӣ доир шуд дар ин бора изҳори назар кард. Вай гуфт агар пандемияи коронавирус идома кунад, мо ба вазорати корҳои дохилии Русия муроҷиат мекунем ки масъалаи будубоши муҳоҷирон дар қаламрави ин кишвар то анҷоми пандемия давом дода шавад. авф дар сурати тасдиқ шудан ба гуфтаи Москалькова барои муҳоҷирони корие ки дар қаламрави Русия ғайриқонунӣ ва ё дар шароити нима қонунӣ ба сар мебаранд онҳоро фаро мегирад. дар идома Москалькова таъкид кард ки як унсури муҳими авф ин хоҳад буд ки муҳоҷирони корӣ дар қаламрави Русия ҷиноят содир накарда бошанд. Хуб, Абдулло, тавре гуфтӣ ин ҳоло танҳо пешниҳод аст. Иҷрои он то куҷо эҳтимол дорад? ҳоло тахмин задан душвор аст албатта шаҳрҳо, вале Москалькова як мақомдори расмӣ дар Русия аст ва аз забони ӯ садо додани чунин пешниҳоде беҳуда нест. албатта бар зами ин бинобар пандемияи коронавирус марзи Русия баста аст ва муҳоҷирон наметавонанд барои аз нав ба қайд гирифтани санади иқомати худ сарҳадҳоро убур кунанд. ин як шароити хос аст ки мақомоти русро водор мекунад ки авфи наве ҷорӣ кунанд. зимнан ҳоло ҳам мувофиқи дастури Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, муҳоҷирон бидуни убури марз метавонанд муҳлати сабти иқомати худро дароз кунанд, аммо муҳлати ин имтиёз 15 декабр ба анҷом мерасад. пешниҳоди авфи муҳоҷирон дар Русия дар ҳоле аст ки Русия ба камбуди нерӯи кор мувоҷеҳ шудааст. бо оғози пандемия бисёре аз муҳоҷирон дар шароити душворе қарор гирифтанд ва тавассути парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон бозгаштанд, вале дар сурати тамдиди фармони Путин ҳам мушкили аксарияти муҳоҷирони кории тоҷик ҳал намешавад. Барои чӣ, Абдулло? чун дар сурати тамдиди муҳлати фармони Путин ва авфи дохилӣ танҳо муҳоҷироне аз он бархурдор мешаванд ки ҳоло ҳам дар Русия қарор доранд. шумораи муҳоҷирони кории тоҷик ҳоло дар Русия назар ба солҳои қаблӣ кам аст, чун дар оғози мавсими муҳоҷират онҳо ба Русия омада натавонистанд. бар зами ин ҳудуди 100 000 нафари дигар ба Тоҷикистон бозгаштанд. яъне ин нафарон ва ҳудуди 300 000 нафари дигар ки аз Русия ихроҷ шуда ҳаққи вуруд надоранд, аз он авф бебаҳра мемонанд агар қабул шавад. аз ин рӯ тавре як ҳамсӯҳбати огоҳи радиои Озодӣ гуфт мақомоти Тоҷикистон талош доранд то Русия авфи умумии муҳоҷиронро эълон кунад то муҳоҷирони тоҷик ки ҳоло дар Тоҷикистон ҳам қарор доранд аз он бархурдор шаванд. сипос, Абдулло, барои суҳбат. умедворем ҳар тасмиме ки гирифта мешавад ба фоидаи муҳоҷирони тоҷик бошад.